ассалому алайкум тамошобинони азизи канали ма, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, имрӯза набурда ма шумо дар нусхаҳои атласиро нишон метиҳам. бисёр нусхаҳои хушрӯвай бовар кунед, пеши бозор гулояй. нархҳошон арзон шудагай, 150 сомонӣ шудагай. сангои намихе наздика ки хамелеон доранд. мана сангои хамелеон арзон шид, 150 сомон шид. дер накада дархост кунен. мо метавонем шумодаҳо беҳад хушрӯвай то охири навора тамошо кунед. бисёр интихобаш мо метавонем шумода доставка кунем. мана ин сиёҳ ҳам дидед. касоне ки муаллима ҳастен, касоне ки донишҷӯ ҳастед, духтарако, агар шумо бо атлас гуфта бошанд пӯшен, ин беҳтарин вариантай. мепӯшен ҳичтон ҳамеган мисол. баъд обшӯай да, ино паплино мешуви ҳичи намешава. ино ин рангшам хушрӯвай савзак. мана ино сангои сваровски доранд, сваровскиҳои тоза. ҳар якташ мувофиқи рангош кардагай. мана ҳамашон сангои тоза. инам душ хамелеон, инам душ аст. хулоса инамино ҳамаш 150 сомон як либос шай. паплинан, паплини хушрӯван. инамуча бинед бо новинкая чи хес зурай. чи фасон диден духтарако дер накарда сурат гиреду мада партоен дар WhatsApp. ана инаму дош бо ҳастай чашмака ази ду ранг ҳастай. ина диде иёшам гули хушрӯвай, гули майда. тамошобинони азиз, агар барои шумо дар тӯи рӯзҳои хурсандиятон барранда дар кор бошад, метавонед ба як духтараки зебо, ба як бонуи ширинсухану ширингуфтор ки хеле зебову хеле сухандонай нависен. ман тавсия метиҳам, беҳад тӯюра хушрӯ мегзаронад, бисёр нутқи бурро дорад. рақамошон дар рӯи экран ҳастай. марҳамат ба хучон нависед, бо пурратар ҳамроҳи онҳо гапзанон кунен, видеошона равон мекунанд, бинен. хулас беҳтарин духтаракай, беҳтарин бонуай ки ҷашну хурсандиҳои шуморо ба дараҷаи олӣ мегузаронад. анаи атласо нигоҳ кунед, кабути тёмнияй, кабути баландаки хушрӯвай. иям ҳамихе ҳамаш 150 сомон нархи як либосаш. анаи гилбофасони бадай. на касоне ки рӯшанак мехоҳен, марҳамат аз инаму душ ҳастай. гилаки фасонак. ана инам дош бошад леонан. диден 160 сомон. сангои пурраи хушрӯ доранд. як маротиба омадам тез тамом мешид ки ман омадам клиентҳо бисёриё хоҳиш карда буданд, ман наёфтам рости гап. бисёриё натонистанд харидорӣ карда. ҳозир омадай духтарако каседа дар корай, марҳамат нависен 160 сомонӣ. анамхе сангои фасонкати бисёр гулои хушрӯ, рангои хушрӯ. навая нишон тием хушрӯвай. ҳозир шумо дама аз чи нишон метием? ана дубайский ам нишон тием зурай. ана ин серишам хушрӯвай бинед, ин нусха. ин дубайский. ҳозир доинг ма шумода нишон метием ами нусхаи адрас. боварӣ дорум ки писандтон мебиёя. ина бинед 160 сомонай. сангошон аҷоибот хушрӯвай. ина марҳамат хамелеонои якум сортай. иҷа дар телефон блескош намебиёя, бо чун аз наздик мебинед хушрӯвай. барои каседа ки ҳами клиентҳо дар бурдагӣ ҳастем, ростӣ менависанд ки беҳад хушрӯ будай, раҳмат гуфта. ина нигоҳ кунед, ишку тамоман духтаро. боварӣ дорум ки шумо дар маъқул мешавад. ҳам нусхааш хушрӯвай, бардовӣ, ҳам рангаш фасонай ва ҳам сангошон санги якум сортай. ана ин рангай ҳаст, ина ин ранги торик. касе ки мисол ин ранга мехоҳе, марҳамат. ана мин рангам аҷоиб фасонай. ай пеш иям 160 ана ино 160 сомонӣ духтарако. ҳамаи ҳамино сангошон зиёдай. аз ана ин сиё, ана ин бардовиш. сангоша бинед чӣ хеле хушрӯвакан. хулоса беҳтаринан, беҳтарину беҳтаринан. бовар кунед.